донишмандон як гап доранд ки дар ҷаҳон 7 нафар қиёфаҳои монанд доранд. фикр кунед ки шумо аз байни 8 миллиард одам 6 касе доред ки монандатон аст. мо акнун ба ин боварӣ кам дорем, вале дақиқ гуфта метавонем ки футболбозон ҳадди ақал як одами ба худ шабеҳӣ дошта доранд. ҳозир дар ин бора ҳарф хоҳем зад. дӯстон, навори мо бо дастгирии ширкати Yagex омода шудааст. тамошои ҳама рақобатҳои варзиширо бо хизматрасониҳои шарики мо Yagex боз ҳам ҷолибтар гардонеду бо коэффициентҳои баланди он фоидаи пулӣ ба даст оред. дар Yagex регистратсияи осон ва пардохт аз тамоми гӯшаҳои канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 бо промокоди TouchFood. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. якум, Карим Бензема ва Шия Лабов. актёри машҳур ки баъди филми Transformers номдор шуд, ба ситураи футболи Фаронса Карим Бензема хело монандӣ доранд. масалан, ин аксҳоро бинед, агар намефаҳмед ки кадомаш ки аст. агар ягон одаме аз футбол дур бошад, ҳардуяшро як кас мегӯяд. онҳо 1 сол байни худ тафовут доранд, вале агар дар ягон ҷамъомаде якҷо бошанд, шояд бисёриҳо онҳоро бародаранд гӯянд. дуюм, Давид Алаба ва Тейлор The Creator. аксари мо хабар надорем ки Тейлор The Creator ки аст. ӯ репсарой ва продюсери амрикоӣ аст ки агар ин корро соли 2013 намекард, касе аз ӯ дарак пайдо намекард. Давид Алаба хоҳари ман аст. баъди қаҳрамони Лигаи Чемпионҳо шудани Алаба, ӯ боз ин гапҳоро пост карда буд. бале, ман Лигаи Чемпионҳоро ба даст овардам. ин бача ки маънои номаш ба тоҷикӣ ихтирокор мешавад, дар ҳақиқат барои машҳурияти худ ихтирои хубе карда истодааст. сеюм, Месут Озил ва Энзо Феррари. Озил монанди оне аст ки гӯё Феррари аз нав таваллуд шуда бошад. аҷибаш ҳамин ки Озил соле таваллуд шудааст ки Энзо оламро падруд гуфт. қиёфаи онҳоро нигоҳ кунед, ягон фарқияти қариб намеёбед. аз номаш маълум ки Энзо ихтирокори Феррари мебошад. Озил баъди 2 моҳи мурдани Энзо ба дунё омадааст. аҷиб, ин қадар шабеҳиятам мешудааст да? чорум, Сеск Фабрегас ва Закари Квинто. Сеск Фабрегас бо ҳамон пасҳои қашангаш миёни мухлисон машҳур шудааст. ӯ агар ин маълумоти моро фаҳмад, аниқ ҳайратзада мешавад. мастери пасдиҳӣ беҳад ба Закари Квинто, актёри амрикоӣ ки дар аксари филмҳо нақш офаридааст, монандӣ дорад. агар ба диққат нигоҳ кунед, фарқият байни Фабрегас ва Закариро дар ин акс ёфта намешавад. бинӣ, чашм, ҳатто мӯи сарашон монанди якдигаранд. панҷум, Ҷо Харт ва Ҷеймс Ван де Бек. ҷо Харт яке аз беҳтарин бозингарони Манчестер Сити буд ки бо ин даста ҷоизаҳои бисёреро ба даст овардааст. ана Ҷеймс нафаре аст ки ба ҷо Харт мисли бародари аслиаш монандӣ дорад. дӯстон, ин мардак номаш ба бозингари Манчестер Юнайтед Ван де Бек монандӣ дорад, вале дигар кас аст. он низ актёри амрикоӣ аст ки дақиқ мисли ҷо Харт аст. номаш бошад мисли Дони Ван де Бек. ана ин акси ҳарду ин дугониҳо аст ки фарқияташро фаҳмед, агар дар комментария нависед. шашум, Нико Ковач ва Ҷозеф Гордон Левит. собиқ бозингари Хорватӣ ва собиқ сармураббии Бавария Нико Ковач ба актёри филми Бэтмен Ҷозеф Гордон Левит шабеҳият дорад. сомонаи расмии Бавария низ чанд маротиба аксҳои онҳоро монда аз монандии онҳо ҳарф зада буданд. ҳафтум, Криштиано Роналдо ва Бивор Абдулло. ин бача ки Абдулло ном дорад, дар мағозае вақти хариди либоси варзишӣ ба чашм афтид. ӯ либоси Ювентусро дар даст дошт ки бисёриҳо фикр карданд ӯ Роналдои португалӣ мебошад. Бивор дар асл коргари роҳсозӣ мебошад, вале монандӣ ба Роналдо ӯро рӯз то рӯз машҳур карда истодааст. ӯ ҳамеша орзуи бо Роналдо вохӯрданро дорад ки умедворем ба мақсади худ мерасад. ҳаштум, Лионел Месси ва Реза Парастеш. ин бача Резо ном дошта, аз Эрон мебошад. ин шабеҳӣ ба ситураи футбол ӯро машҳури ҷаҳон карда истодааст. шабакаи варзишии фаронсавии М6 бори акси Резоро ба ҷои сурати Месси гузошта, хабар омода кардааст ки ӯ 7 карата барандаи тӯпи тиллоӣ мебошад. ин аз он гувоҳӣ медод ки Реза айнан мисли Месси будааст. ин бачаро боре боздоштам карда буданд ки мардум барои аксгирӣ роҳҳоро пур карда буданд. куҷое наравад, мардум зуд ба наздаш омада бо ӯ аксгирӣ мекунанд. нуҳум, Луи Ван Гал ва Анҷела Ремзи.
собиқ бозингари Аякс ва сармураббии Манчестер Юнайтед каме шабеҳӣ ба ин одам доштанашро дар хабарҳо нашр карданд. Ин аксҳоро агар нигаред то куҷо мисли Вангал аст мефаҳмед. Агар Вангал ҳам кӯлоҳ пӯшад бештар монандӣ пайдо мекунанд. Даҳум, Матс Хумелс ва Орландо Блум. ҳимоятгари Боруссия Дортмунд Хумелс қиёфаи монанд ба ситораи пиратҳои карибӣ Орландо Блум дорад. Ӯ актёри англис мебошад. Аксари мухлисон суратҳои онҳоро монда хабаре паҳн карда буданд ки гӯё онҳо дугоник бошанд. Ина бинед а? онҳо дар ҳақиқат монанданд? Фикри худро дар комментария нависед ва лайкро зер кунед ки пазмони фаъолии шумо шудем. Ба ҳамин тамом то наворҳои баъдии тансият бимонед дӯстон.